салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон, бозам навори имрӯза аст итальянски сангдорои аҷоибот фасони анамхели сирхи анурӣ. рости ранги асосишам у қадар наомадай, лекин беҳад ай наздик фасонаи сангша бинед чӣ хушуздаги кабутаи духтаро кабути электрик. нархиш 240 сомон, нархи донашай касе обдовӣ мегирад бояд чи арзон мекунем. духтаракони ранги оранҷева мепурсидем, набуд аллакай боз омад. айни ҳол дорем. ина касе дар кораи марҳамат метавонем заказ кунем. 240 сомони, нархи донашай обдовӣ гирем бояд чи арзон мекунам. духтаракон ранги фасони итальянски омадаи нигоҳ кунем. малина цвет, ирам аҷоибот фасони бад 3 метр 240 сомони духтаро. касе дар кораи марҳамат метавонем заказ кунем духтаро. духтарако итальянски фасониша бинем. ишбори навай 240 сомони. ай 10 таранга расветка дигаршо навор ояндада иншоалло нишон месем. духтарако ранги малинаш омада нигоҳ кунем фасони материала. ва духтарако нигоҳ кунем итальянкара фасониша. бирӯзовишам дорем духтаро. паймада арзон фурӯш нест. ай духтар шарманда кади сиёнка кадисам. гуфтам манҷаи баъдиҳо дери накади хтуна. шарманда кадене ки обрӯи камера резондем. духтарако ранги бирӯзовӣ мепурсиден. ина бесангшам ҳаста 150 сомони. бирӯзои сангдор 240 сомони. духтарако оранҷи беҳад материнавикай соҳибаша навор намекунем духтаро. духтаро итальянка дар вақтҳои бесавдогӣ кам дар видео шӯхӣ карда хандида мада савда ҳастаки баъзбурат охир. ина духтаракон сабзи талха барои модаро диден галошка лонга сангшам савзадаги ранги хуча. видеои имрӯзаи мо бо духтаро материалиҳои итальянски бо нархи 240 сомони. духтаракон малина цвет итальянка арзон метам бибинем ҳар рӯз боша метам. дидем ки уже дефицитши тамом барое ки қимат уже мегириш. рост дидем фасони материалоя духтаракон. ҳамаш интернет-магазин шуде. рӯз аҷои парвардигор аяҷоми айсиҷон ҷо намиёд. дидем фасони материалоя баё 60 мепартоян қабда ба дили хичон мераванда. духтаро скриншот кардан ҳатме дар ватсап партофтан ки чиро мехарен шумо. ина духтарако сирхомада итальянка духтарако не итальянскира ипекшам бад ҳозир итальянски шаста ман нархира мегумтон 260 сомон камтар агир бай материал фарқ мекунад. слишком серсанги бадай бад материалшам қимат омадагиай. ранги сабз низ дорем, сабзи талха. ва бардоишам аст. савжоз бесанг дорем. насиб сабзшам навор мекунем духтар нигоҳ кунед то нами пуштш намондаи санг назадани пешош ҳамаш санг дорад дига. бечора